агрономҳо ва мутахассисони кооперативи сароб ва донишҷӯёни факултаи маҳсулоти хӯрока ва агротехнология усулҳои нави оқилона ва саваранок истифода бурдани захираҳои обро муҳокима карданд. конфронс бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии захираҳои обӣ аз ҷониби донишкадии политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд гузаронида шуд. Рӯзи ҷаҳонии об ҳамасола санаи 22 март бо мақсади баланд бардоштани таваҷҷӯҳ ба аҳамияти дастрасӣ ба оби тоза, ҳифзи об ва таблиғи истифодаи усувори захираҳои он баргузор мешавад. Дар ин рӯзҳо дар тамоми ҷаҳон чорабиниҳо доир ба баланд бардоштани маърифати одамон дар бораи нақши муҳими захираҳои об дар муҳити зист ва кишоварзӣ баргузор мешавад. Пешвои миллат солҳои 2018 ва 2028-ро солҳои рушди устувори об барои ҳаёт эълон карданд ва хуб мешуд ки мо низ дар ҳамин соҳаи агар аз ҷиҳати ихтисоси мо гирем, агар мелиоратсия мегӯянд, саҳм гузошта бошем ва мо ҳаракат мекунем ки аз чунин имкониятҳо истифода бурда барои боз ҳам беҳтар намудани соҳаи обёрӣ бо самаранок истифода бурдани ҳамин неъматҳои моддии кишвари худ саҳмгузор бошем. тибқи маълумотҳо соҳаи кишоварзӣ яке аз истифодабарандагони асосии захираҳои об ба ҳисоб меравад. Ба ҳисоби миёна аз 100 литр оби равоншудаи обёришаванда танҳо 50 литраш барои обёрӣ истифода мешавад ва 50 литри боқимонда талаф меёбад. Чунин талафот аз он сабаб ба назар мерасад ки бештар меъёрҳои обёрӣ риоя намегардад ва то ҳол усулҳои обёрии бобоӣ истифода мешавад. Ин омил боиси хароб гаштани заминҳои кишт ва зиёд сарф шудани об мегардад. паёмоди дигари ин шӯр шудани заминҳои корам ва дар навбати худ паст гаштани маҳсулнокии замин мебошад. аз сабаби он ки заминҳои зиёди вилояти суғд аз санглох яъне иборат аст, хеле полоиш баланд буда қариб 50% об беҳуда талаф меёбад. аз ин хотир имрӯз истифода бурдан аз технологияҳои каммасрафи обёрӣ хеле ба хеле мақсаднок аст. омӯзон дестанд ки чӣ тавр аз ҳамин новобаста ки ин технологияи бобои мо аст, кӯҳна аст, аз ҳамун низ чӣ тавр самаранок истифода бурда ҳосили зироатҳои кишоварзиро яъне баланд кардан мумкин аст. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз ташаббускорони муҳим дар ҳалли мушкилоти об дар сатҳи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. Тақрибан 60% захираҳои оби дарёҳои Осиёи марказӣ ба кишвари мо рост омада, Тоҷикистон ин захираи ҳаётан муҳимро бо ҳамсоягонаш тақсим мекунад. маҳз бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли байналмилалии оби тоза ва 10 соли байналмилалии амал об барои ҳаёт солҳои 2005-2015 эълон карда шуд ва ҳамчунин ташаббусҳои дигари кишвари мо соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об, 10 соли об барои рушди устувор ки консепсияи онҳо бағояи афзалияти баланд додан ба масъалаҳои об ва андештани чораҳои дахлдор барои ҳалли онҳо дар ҳама сатҳҳо асос ёфтааст маҳсуб меёбад.